дар давоми 6 моҳи соли равон 182 номгӯи адабиёти мазҳабӣ аз тарафи Кумитаи умури дини Тоҷикистон хулосаи манфӣ гирифтааст. Дар ин бора 22 июл масъулини Кумитаи дини Тоҷикистон иттилоъ доданд, вале номи китобу рисолаҳои радшударо ба забон наоварданд. адабиёт ками зиёд аст. ҳамаонро мо ном ба ном гуфтан наметавонем. аслан хулосаи ташхис ин гуна мешавад ки он агар сароҳатан даъват ба сӯи чӣ кунад ё бетартибӣ кунад ё як заминаи барои бадбинӣ байни пайравони динҳои гуногун гардад ё сабаби масалан барангехтани кинаву адоват шавад, хулосаи манфӣ мегирад. Ширкаткунандагони нишаст дар шаҳри Душанбе ба такрор аз раиси кумита дархост намуданд рӯйхати китобҳои манъ шударо ошкор намояд. рӯйхат ниҳоӣ шудагӣ нест, чунки бисёр ташхисот дар асоси дархости шахсӣ шудагӣ ҳастанд. яъне мо як рӯйхати ниҳоиро надорем ки фалон адабиёт тамоман чи аст? тамоман манъ аст. мавзӯи дигаре ки мавриди таваҷҷӯҳи хабарнигорон қарор дошт, то ҳол ба истифода насупоридани масҷиди бузургтарин ё ба истилоҳ масҷиди Қатар мебошад. Ба ин савол Сулаймон Давлатзода посухи нав надод. инҷо сирф масъалаи чи аст? масъалаи вақт ё замоне ки ҷонибҳо ба иттифоқ мерасанд, кай сафари ҷониби қатарӣ сурат мегирад. калонтарин масҷид дар Тоҷикистон дар майдони 12 гектар замин ҷойгир шуда аз 4 манораи баландиашон 65 метрӣ, гумбази 47 метрӣ, толори бузург, толорҳои хурди намозгузорӣ, китобхона, утоқҳои сершумор барои ҷаласаҳо иборат мебошад. хишти аввали сохтмони ин масҷидро соли 2009 дар рӯзҳои таҷлил аз солгарди имоми аъзам пешвои мазҳаби ҳанафӣ гузоштанд. дар гузашта мақомот гуфта буданд ки сармоягузори асосии тарҳ Қатар мебошад ки барои сохтмони он $70 миллион ҷудо кард. Тоҷикистон ҳам гуфт барои бунёди ин масҷид $30 миллион додааст.